Салом алейкум, бародаро. Хуш омадед ба канали Автомаркет Душанбе. Срочно мотоблокҳои фурӯшӣ, бародаро. Видеоро то охир тамошо кунед, то ки маълумотро дар бораи мотоблокҳо гиред, барое ки намудошон бисёр аст, бародаро. 173F 7 қувваи аспа дорад, 7300 сомонӣ. 190F 11 қувваи аспа дорад, 11200 сомонӣ. 192F 12 қувваи аспа дорад, 11700 сомонӣ. 195F 15 қувваи аспа дорад, 18800 сомонӣ. Ваи бародари мо бошад. Дар магазинаш, бародаро, дигар намуди техникаҳоам дорад. Масалан, генераторои калон аз 20 киловатта то 450 киловаттара, бародаро. Метавонед муроҷиат кунед. Рақамҳои телефони соҳибаш 900 08 08 87 мебошад. Дастгирии каналро фаромӯш накунед, бародаро. Обуна шавед, лайкҳоро биҷиқед, бародаро. Ҳамин имрӯз мо дар статистикаи ҳамин ютуб дидем, бародаро, ҳамин канали моро 93% одамои тамошо мекунанд, ки обуна шидагӣ нестанд, яъне подписчикои мо нестанд. Танҳо 7% подписчикои мо тамошо мекунанд, бародаро. ҳамин обуна шидан аз шумо ягон пул талаб намекунад. Обуна шавед, як пешравӣ барои канали мо мешавад. Лайкҳоро монемо, иншоалло ҳамарӯза баъд ҳаракат мекунем барои шуморо видеои навтарин ва техникаҳои навтарине ки барои шумо лозим аст пешниҳод кунем. Агар ягон намуди техникаҳо барои шумо лозим бошад, бародаро, метавонед дар комментария нависед, ё ин ки реклама дошта бошед, мошин, хона ё ки ягон намуди техника ё ки замин, метавонед ба ватсаби мо ки дар тарафи рости экран аст 0440 440 2592 муроҷиат кунед, бародаро. мо ҳатман реклама мекунем. ҳамарӯза дар канали мо, бародаро, видео нашр мешавад, ки дар он видео мошинои фурӯширо мо пешниҳод мекунем, хонаҳои фурӯширо ё ки замин ё ки ба монанди ҳамин техникаҳо пешниҳод мекунем, бародаро. Тамошо кунед, дастгирии каналро фаромӯш накунед, бародаро. Барои он ки вақт ҷудо карде видеои моро тамошо карде, бародаро, якҷон ташаккур мегӯям барои диққататон. Дастгирӣ кунед, иншоалло ки бо канали мо пешравӣ мешавад ва видеои нав пайдо мешавад.